барои 30 сомон қатъи раллик разбор кунӣ. батлда 100% тайёр будам даомҷо. Биё бибир гӯшоша ки калони бад чидай. Ҳамиян илуфарҳо не ки мош зар чидай. 8-1 да ма визит додам ҳамун одамое ки камтарак байна нофаҳмӣ шид. Байни ма ва раллик. шарики барномаи мо аз ширкати дорусозии соф савдо. Агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед ва ё мӯи сари шумо мерезад ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед, пас ба ширкати дорусозии соф савдо муроҷиат намоед. Дастафка дар тамоми давлатҳои рӯи дунё. Маълумоти бештар дар бораи доруҳо дар сомонаи sofsavdo.ru. салому алайкум бародаро, хуш омадем ба канали Touch проект. И барномаи ҳақиқат дар репай ва меҳмони барномаи мо Фидоӣ. Хуш омадӣ додарҷон ва миннатдорам ки дар барнома рад накардӣ, хести омадӣ, вақтита сарф кардӣ ва иҷа якчанд савол аз тарафи мухлис шидагиай мо тура метем ва хоҳиш мекунем ки ҷавобҳои пурра буда ки дар ҳама фаҳмо боша брат. Хуб, якум саволе ки метем, и савол сабаби айрест биромадан тай брат. Чӣ сабаб шидагиай? Айрест биромадан, ябрига салому алайкум ҳама бародарода ба канали Touch проект обуна шавен. Мо ҳам авҷа даем бародаро. Ай сабаби рест биромадан чӣ хел бигӯм, мақсад камтарак байна нофаҳмӣ шид байни ма ва раллик. Намедонам хаяк гузашта ку камтар нофаҳмӣ шида байн барои адди проблема. Қатъи раллик разбор шидаен? Хаяк разбор мешавад дига. Ростай барои 30 сом разбор шидаен? Хаяк ҳамхелае да. Барои 30 сомон қатъи раллик разбор кунӣ, қатъи одаме ки тра дар группа файрод мекунад ба гуфти ту адолатона? Не, яки чиз нестоит так барои 30 сомон акид нахуб разбор кунӣ. Брат, як савол дигар метавонам. Метавонӣ дар бораи визифи ки 8 кас додику, дар бораи ҳамун камтар маълумот бидӣ? 8-1 да ма визит додам ҳамун одамое ки ай батли рисол парида будам, ҳамун да визит додам. Ҳамашон ба фикрам қабул кардану баъд як хелиш қабул кард, як хелиш қабул накард. Хеле дисчапак ман батлда 100% тайёр будам даомҷо. Не ки ё ҷамъ нашидан ҳамашон ки мақсад як видео кунан против ма видео кунан ки ма бум ки ҳо хайна 8 кас ҷамъ шида майли ма тайёр шам барои батла ма ҳамин чиза бигзаронам. Во то ҷое ки ман маълумот дорам, во баъзеҳошон қабул кардан, не ки ту батл набиромадӣ қатъишон. Охе ҳамашон якҷоя нашидан ки як видео накардан. қатъи ҳамаш хости 8 кас қатъи ҳамун одамое ки ай батл бирома, ай батл паридан. Охи во тура ма ҳамун сторисора дида будам, тура отдельни визиф додам. 8-1 анам отдельно. чӣ ба отдельни қабул накардӣ? Охи як ба як қатъи нашиду ҳеҷ кас намеша як ба як. Ман гуфтам ҳамин 8 кас ки ҳамун паридаga я батл ман ҳамо қатъи мегӯм батл. Ту да чӣ во ахират боварӣ дошти ки метавонисти хеле 8 ба 1 ҳаракат мекардем. Метавонӣ ай текстои батлат ягон мисраша бихонӣ брат? Аз телефон мехонӣ? Аз ёд намедонӣ? Аз ёд намедонам. Хай майли бихон. Зинда шидаи аруси нави рептиҷӣ, қатъию западлои аюда хубаи лилиҷӣ, биё бибир гӯшоша ки калони бад чидай. Ҳамиян илуфарҳо не ки мош зар чидай. Ӯ қулру барӯ будан хост, зори батли ма буд. Ту ҳоли ҳичи 8-1 да ман ками бад буд. Амиқа брат? Як давом дорам қаша амҷа хонам. Агар маҳфӣ набоша, ҳамин мисрое ки този хонди дар кӣ дахл дошт? И да ҳамун одаме ки мисол дарес буд, биёмад мегуфт батл намебирӣ. Ман гуфтам ман намебирам. Ҳамун одам чӣ хеле хост ки хича рӯ ба рӯ хост так, и барои ҳамун одам бароям дили кард. Барои дили кард? Агар раллик визифат бита қабул мекунӣ? Хаяк ӯ устод буда ки иша намедонам ки аниқша ки мисол мара метаю ки наметаю иша худо медонад ки хаяк мебинем чизе шава. Значит, агар гонорари соз хеле агар бита вақти да гонорар бита гап нест. Раллик гонорара пешниҳод ки батл ярта бинем. Саволи дигар, айреп
чӣ мехоҳӣ? аре ама камалион сир кардам нашид. Охирон бор гуфтам бидурам яор бинам охирон просмотр ма қариб 300,000 раҳмат барои ҳамон қадар даст гирифтам ки у як консерт буд 300,000 просмотр. Пастарин просмотр озирашда 50,000 да. Ами клипом то 300,000 рафтеста. Ман мехоҳам амира ман миллион аз сар дорам. Значит айреп миллион мехоҳӣ? Миллион просмотр сум не? Сумаш дар кор нест? Дар кор хай таракат мекунем ки шава. Бугу айреп сум мехоҳам. Хай бешам шоли. Айреперо кира гӯш мекунӣ ва мухлиси ки? Бахара. Бахашо чор? Мухлиси ҳамуи? Мухлиси ҳамун. Агар баха қатъи ралли ҳардаш батл бироян кадомиша хеле мухлис мекунӣ? Бахара? Ту да чӣ во раллика шум мебинӣ ки даже не акиҷа раллика ман шум намебинам барои ки ҳар ами реперо хелеш гӯш мекунанд хелора ки ман ҳақиқати гап гуфтам ки баха натури зур мехонад. Ура репер меган, мора репер намеган. Ура репер меган. барои ки ӯ местни мехонад. Мора ами ки гӯш кунад ами қишлоқ гӯш мекунад тамом мора хеле буги душанбе ё гӯш намекунанд мора. хай бачи ба стил та ранги баха 84 накади ё ранги ралли кади? Хай ки ҳар кас стили хича дорад. Не охи стили ту слишками бад монандаи ралли да. Хай мебинам агар бишава мекунам нашава. Ранги баха 84? Агар бишава о агар баха бага ки хита лил баха 84 мон мемонӣ? Чӣ бане? Мемонӣ? Гап нест. ай пеш чӣ навигарӣ дорӣ да 2021? 2020 бояд ду клип дига сар битем. 21 да. 2021 да полни айсарака мехоҳам сар кунам худам тоқа мисол дига қатъи пеша як аз дига рафта сархам кардан дар кор нестай. 2021 тоқа ба ҳаракатҳои худаму ба сиёмкои Тоҷикон груп. Клипота Тоҷикон груп мекунад? ҳамаша мекардаги. Ба сум мекунад ё без сум? Хай так ҷои кори бит. Ягон бор фрекшн кардаги нести? Не ягон. Рост шав у чанд сум мети як клип дадамо? Хай аму расход пас 700 сум мешавад. Як клипа ту 700 сомон мекунӣ? Агар ма репер аму вақти репер буданам да агар як клипам 700 сомон мешид ку ма уже да ҳамаи трекома клип мекардам. Замонам хеле и чиса нархи бародарӣ қатъи тира 700 сум мекунӣ? Хай ки бародарӣ қатъи кардаги як намедонам. майли гап неста. як саволи дигар метавонам нашод батли MEB ва ралли чӣ гуфтанӣ? Ба гуфти ту кӣ мебарам? Ба гуфти ман рости гап ба фикрам раллик сахттарай раллик мезана. бира ӯ қама боварӣ надорам ӯ намезана. раллик бисёртар тайёр кардагие барои ки ҳамунҷа мо будем. Чӣ хеле тайёриёшон набудӣ? Ман будам ҳамунҷа да чӣ хел бугум мезана ралликаро чӣ? Раллик мезана. Ралликози да Питер да чия да Минскай имсаҳар мо сториша дидем авария кадай қатъи Мирзо. хай худовандсоз боша. як саволи дигар брат чӣ ба ту шонча да визов додӣ ӯ визифи тура қабул кард не ки ту отказ кардӣ? Агар ман визифи ӯра мисол қабул мекардам агар батл мешид типа ранги батли шонемсиу мисол 6-1 Исмаилу Барон ҳам хеле мисол резинка мешида мисол ё ай прокуратура фаъолият мекунад барои чӣ? Барои буда ки ноболиға ту батл мекунӣ. Мумкин нест ноболиға агар ман мекардам мумкинам хеле кор мешид. визов додӣ? хай ман даки гуфтанд я ман просто месанҷ кам мешавад ки намешавад. просто диди ки шонча хайп дай айпишам хайп қабида. айпишам хайп қабидани бидин хай гапа ҷунша гуфтан дар кора чи. хуб як саволи дигар метавонам коре ки кард шон қатъи райдер нисбати Снат Шарипов кард ба гуфти ту кори соз кардан ё не? Аки иш байни хичонда аки ҷадамаи чӣ гуфтанӣ нестам. Ҷада айби ба фикрам айби Снатай барои ки чӣ хел бугум ё таҳқиқ чон накард ё ки акаи Снат қоидаҳои батли мондагиша мумкин соз нафаҳмад. Мумкин мақсад ки хеле ҳамин коре ки мисол хеле чӣ хел бугум норозигаи вай батл намешава ӯ чиз. Бояд розӣ бошӣ да ҳамун батл ки мисол ҳамин чиза бояд ташкил кунӣ.
ждат ки ам мардак бояд текстҳои батлаш тайёр кунад, баъд бара батл кунад. Значит иҷода ба гуфти ту айби Шон Райдер нестай, айби Снат айби шуда. снатар барои ки як рӯзи аниқ мемон, мисол ки ами тайёр рай тамом батл мешад дар фалон ҷо. Хуб ин буд саволо дар бораи фидоӣ. Мегзарем ба саволои ҳоёне ва мо имрӯз реаксияи фидоиро мебинем ки чӣ хелияй вақте ки ӯро ток мезанад чӣ кор мекунад. Мерем брат. Пиёзбиҷон задагӣ? Задагӣ? Чӣ хеле зур гузаштагӣ? Хай ки до Ба маззаи бад? иштияк ба Дар вақти гишнагӣ ё дар вақти серӣ? дар вақти серӣ. Ҷигарсӯз шудагӣ несӣ? Не. Гап нестай. Ягон бор қанчоя хеле чӣ хел бигӯм ранги гел истифода бурдагӣ мӯи сарда не? Дар он гудагитам бурдагӣ несӣ? Чӣ ба? Намедонам. Вообще бурдагӣ несӣ? Сар пех надора ранги мӯи сари? Не. Фарбе шидан намехоҳӣ? Не. Хароб чӣ? Харобу. Харобӣ? Агар фарбе шидан муфорад ку брат, чиз софсавдораҳои бигӯ доруро пони худ роид мекунад. Насиб. Як савол дига ягон бор дар кӯдакӣ диздӣ кардагӣ? О. Ай тарсаша ҳамаи саволоро ҳо гуфтеса ки моро ба ток назанем, не ки туғрияй мегзарай. Шонзура ё барон? Як ду. Да чӣ? Ту дар чӣ вора бо ягон хеле Дора батл дора, реп дора. ҳамин ба гуфти ту кадомиш мағқулай ту дар ҳамин бисёртар? Бисёртар Шон. Чӣ ба Шон? Кароли репай. Ту Шона ҳамчун кароли реп мебинӣ? Карол реп. Фикр мекунӣ ки дар реп чени Шон ҳеҷ ка хизмат кардагӣ нестай? Не. Чӣ ба? Хая ки Шонпола ё. Гап нестай. Мерем ба як саволи дига. Ягон бор шикамдар шудагӣ? О. Хеле то туалета рафтагӣ, не ки успех кардагӣ, не сар додагӣ дар изолу? Ягон бор пиши духта гиря кардагӣ? Не. Не? Дурӯға нагӯ. Дурӯға нагӯ. Дурӯға нагӯ. Кардагӣ гиря? Кардагӣ? Ба кала гирифт. Як бори дига мезанем ба ток. Сабаби мӯи сарта ранги ралли кардан да чия? Аки ӯ давро мисол чӣ хел бигӯм, ман ягон ҷо таҳсил намекардам, бости гап кор мекардам қатъи ётам. Пас намекардам. Мисол озимат дохил шудагим, барои он пас кардагим. Чӣ ба ту дар бораи арӯси ралли ки уна Нилуфар реп хондагӣ? Хай, аки дар Тоҷикистон якта Нилуфар несте ку, як гала. Не, ту дурӯға на. Ту аввал дар репу дига чӣ мегуфтӣ? Не, ман то қаяк ҳастам мегуфтам. Баргар Нилуфар дерам шида боша, қалам барои хиром бор, ки датам ку. Ҳамхеле хондагӣ ягон бор? Не. Як бор матра як савол битам брат. И саволои токимона наметем, барое ки тура слишком дилет слабия, мумкин ҳамҷо ба ғалтӣ. Ман мехоҳам ки ту 4 мисраам хеле треки раллика гирья карда бихонӣ. Ман наметавонам хонда. Бихону Не, хиш. наметавонам. 4 мисра, а бача 4 мисра чия? Ту нахо репери отказ кунӣ. Гирья карда бихон ки Гиря карда не дафшке. Хайр Бо бихон. сиёкарака да одисативӣ партиёр кунад, гиря дора. Тай одисативӣ бохабарӣ? О, Хай майли 4 мисра репи раллика бихон. фарқ надора. Фарқ надора кадомиша. Не ки ранги ҳамон бихон. Тақлид ба ҳамон ку. Рангю. Китоби дарду ман, китоби хаёлҳо, китобе ки сайфҳош гум шаҳр шави сиёҳ, китобе ма бофтумаш, китобе нависондумаш, ҷои шумо қарм кардак, ма чанд бор дарондумаш. Гап нестай, не ки натури кам-кам раллик дар хонданош монандай. Ва охирон саволе ки ман дар фидоӣ метам, албатта ин ҳамун саволе ҳастад ки ҳама дар бораи ҳамаи савол дар ютуб гап мезананд. Ба гуфти ту коре ки дар мобайни хезе 2020 шид ки винаватай? Ба гуфти ту аврашаниёшона тамошо кардима? Тамошо кардагим, ноҳақ ишак ман ҳечи гуфта наметавонам, аки оне ки Ай видеоҳои тамошо кардагит кира ноҳақ мебинӣ?
ба гуфти ту мисол ҳар як одам ҳаста ки оз ма каса савол бутам все равно медона ки намедона ки дар он дурун чӣ гап шидагиай не ки мега ки мисол инами одам прафай на одам не прафай ба гуфти фидоӣ ки не прафай дар мобайни конфликте ки дар хезе 2020 шид филм шахе шахер яке савол дада иҷа аммо чӣ ба акима якима биё хезера 5 сом мефурӯшем аммо хезера уқад ҷамъ кардан хезера не айду набро хезера не хезе 25 мефурӯшем гуфт хезе 25 мефурӯшем айда ман ҳайрон шидам барои ки клани хичона чӣ як мега 5 сом вай хезе 2020 як проект буд як проекти буд ки асосгузоруш шахер буд ва ба гуфти ту ҳақ дора ки бифурӯшаш хай конечно барои ки проекти худаш буд худаш сохтагӣ буд худаш ҳамон клана ҷамъ кард метавона ки клана бигира дигар одаморо ҷамъ кунад лонел сиришка чӣ гуфтани метавона одаме ки мисол вақте ки тура як кас дар группа қабул мекуна ту як каса мисол ҳамон одаме ки тура қабул кардагиай метавони ки ту ҳамонро сир кунӣ 8 моҳ пас мисол қабул кардагӣ нестаю пешниҳод кардагиай гуфтагиай ки ҳамирам қабул кунед мисол ҳами гап чапа задагиай намедонӣ значит ба гуфти ту конфликте ки дар мобайни хезе 2020 шид шахер виноватай ту ҳамин чиза мебинӣ мумкине аниқ яки проекти шахира яки намедонам айби кияк да иҷа яки проекти шахира метавона ки любой каса сир кунад ту уже гуфти ки шахера виноват мебинӣ дар ин мобайн ба кала бигӣ намедонам шама нагирифтӣ ба кала хуб бародаро саломат бошен и буд ҳақиқат дар реп меҳмони барномаи мо фидоӣ ва хоҳиш мекунем ки охирон гапи хита барои мухлисои таҷ проект ва мухлисои худат бугӯ раҳмат як бори дигар барои барнома даъват карданатон саломат бошӣ фоиз миннатдорам мо ҳам миннатдорем ки омадӣ дар канали таҷ проект обуна шавем бародаро дастгирӣ кунем ҳамиҷо даем канали ман фидо тв